ассалому алайкум мардум тамошобино подписчикои муҳтарам хонахораи азиз ҳама каса хубанд. инҷа имрӯз 23/06/2026 сол нӯҳ хонаи фурӯшӣ нархҳомон дӯстон аз 130,000 сомон сар мешавад. 150,000, 160, 170, 200, 300 хулоса то 350,000 сомон хона дорем. видеоро тамошо кунед то охир, иншоалло ки навор маъқултон мешавад. наворда лайк монен, фикротона комментария кунен, чизе ки дорен роӣ кунен. мо Саудо ТВ дар хизмати шумо навор мекунем, савдо мекунем, пешниҳоди мардум кардан мегирем. ҳатто омада аз пешам хонаҳотона видео абзори фасон карда дар якчанд сайтҳои интернетӣ паҳн мекунем, аз ҷумла YouTube, TikTok, Instagram, Facebook, Telegram ва дигар сайтҳо низ история поделиться мешавад. шумо бачакои азиз, кадоми шумо дар Москва, Московская област кор мекунед, фаъолият мекунед, бор ҷамъ кардан хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ба ширкати Акай Нозим 4 та WhatsApp рӯи экрани шумо ҳозир муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. агар борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон миян бортона қабул мекунанд, прямо Туркистон байни 10-15 рӯз як бор иншоалло ки дӯстон ба Туркистон фура дулан меравад. дӯстои азиза, бор ба киҷо меравад? прямо Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бохтар Бахш, Хуросон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восе Кулоб ва дигар самтҳо низ бор мебарад. дӯстон марҳамат, ба дили пир ҳамин Саудо ТВ да бовар карден, Акай Нозим да ба дили пир бовар кунед. бача азиз, боротон роӣ кунед, ай Туркистон иншоалло ки қабул мекунад. дӯстои азиз, ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментара. ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ. дӯстон бовар кунед, канал беҳад зур пеша аст. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед. дӯстон мегзарем ба якумин хонаи назди ҳавлегии фурӯшӣ. 170,000 сомон хона. дӯстон марҳамат, одамое ки аз Ваҳдат ай тарафҳои Гулакандоз, яъне ки ин маҳаллаи Гулакандоз будааст. се комната, масоҳати замин дар умум бо ами хонаҳо 8 сотиқа ташкил метавад. шаҳри Ваҳдатда қарор дорад. арзиши ҳамин хона дӯстон 170,000 сомон арзиш дорад. чӣ хел мебинен ремонт кардаги тайёр ай, ҳами ба талаботи зиндагӣ боли мени ҷавобгӯ, яъне ки қонуну қоида евроремонт неба. хулоса одамое боша, ранги ма боша, мисол шароитҳои мисли ма боша, метавонад зиндагӣ кунад. бачаҳо рақамҳои ахираш 9600 да метавонед ки муроҷиат кунед. лайкотона монед, дар канал обуна шавед, то ки шумораи тамошобино дар ҳами сайтҳои мо зиёдтар шавад, ҳамин хонаҳо худохоҳад ба зудӣ савдо бишавад. чанд қа дастгирӣ шавад, навор тоб меравад, хонаҳо савдо мешавад. дӯстон мегзарем ба дуюмин хонаи назди ҳавлегии фурӯшӣ. 130,000 сомон арзиш. нафарое ки хоб суми кам дорен, хоҳиши харид кардани хона дорен, марҳамат, 8 сотиқ замин ай, 3 дар хона ай, ноҳияи Данғара, ҷамоати деҳоти Лолазор, деҳаи Чаманро, 3 хона дар ҳолати нимсохт, яъне ки сохтагӣ ва яъне ки нопурра бигем, ремонт кардагӣ нестай. об свети доимӣ ай мега, тобистону зимистон. илтимос харидори аниқ занг занен. охири нархай дига арзон намешавад. ами 130,000 хеле арзон кардем. кадомитон да лозимаи марҳамат 130,000 сомон, рақамҳои 9007 да кадомитон серьёзни харидорен, занг занен. дӯстон дӯстон мегзарем ба сеюмин хонаи назди ҳавлегии фурӯшӣ. арзиш 155,000 сомон бо муомила. дӯстон хонаи назди ҳавлегӣ, 3 комната, 8 сотиқ замин, совхози Вахш дар тарафҳои Сабзавод мега қарор дорад. ҳамин хели адрес. хоб 8 сотиқа, 3 хонага, кухни, баня дарун дай.
дарунаш ремонт ҳами ҳолат кардагӣ, яъне ки шпаклёвкаш мекунен, абои мезанен, дар омада зиндагӣ мекунен. Мактаб медпункт 400 метр мега. Ҷош ҷои хубай. Нашоти нарх 155,000 сомон иншоалло савдо мешава. Ина рақамҳои 9227 боқӣ монда маълумотро бигирен занг зад. дӯстон мегзарем ба чорумин хонаи назди ҳавлигӣ. 120,000 сомон хонаи назди ҳавлигӣ дар Варзоб, ноҳияи Варзоб, тарафҳои Душанбера нигоҳ мекунад. Ду комната, 1 сотиқ замин дар Варзоб, дар Душанбе, ду хонага беҳоҷатхона, беванна, метонен магазин кунен. Шамега сентри Варзоб, лаби роҳи Калон, ҳама ҳоҷатҳо 100% мешавад ки хона ҳам кунен, зиндагӣ кунен. Срочно сум дар корай. бе замин, квадрати холияи замин надора. 120,000 сомон, рақамҳои 0885. агар ки лозимтон бошад занг зад пурсоншен. 120,000 сомонӣ. дӯстон мегзарем ба панҷумин хонаи назди ҳавлигӣ. 4 сотиқ, 3 хона, совхози боло мега, шаҳри Кӯлобо. ассалому алайкум мардуми хонахар. мо мардуми хонафурӯш, яъне ки як хонаи фурӯшӣ дорем дар совхози боло, пеши мактаби 27. 3 ҳуҷрага, 4 сотиқа, бо калидор, ҳавзи 4тонага, гирдаш семенблок, гирифтагӣ маҳкам, срочно фурӯхта мешавад. 165,000 сомон арзиш бо муомила дора. рақамҳои 8000 охири рақамҳои соҳибхона. дӯстон лозим бошад занг зад пурсоншен. дӯстон мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки ду комната квартира дар этажи нуҳум, масоҳати 64 квадрат, рӯ ба рӯи Амонатбонк да қарор дорад. ин квартира дар шаҳри навай, шаҳри нав, рӯ ба рӯи Амонатбонк, 64 квадрат, ҳолати коробка, 280,000 сомон, рақамҳои 9812 занг зада боқӣ монда маълумотошо дӯстон бигирен. дар масъалаи лайкҳо бошед. агар лайкотон камай, дастгирии шумо, пешравии кори мо. чӣ хел тамошо кардем, пашти ҳаррӯза навор мекунем. агар ки дастгирӣ шава, комментария зиёд шава, хонаҳои арзон мешава, ҳамин шумо ки биҷунбен, иншоалло мо як камтарак меҷунбем нисбати ҳамин фурӯши хонаҳои арзонтар ҳаракат кардан навортон мекунем ба шумо. ана ҳамин домда квартираи мо қарор дорад дӯстон азиз, рӯ ба рӯи Амонатбонк. дӯстон мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. ҳафтумин квартира бачаҳои азиз, ду комната квартира дар этажи даҳум, дар этажи даҳум, масоҳати 55 квадрат, назди бозори Сафина, лаби роҳи Калон, 55 квадрат. ҳамаи хизматрасониҳо дар наздикии бино, канализатсияи шаҳрӣ, мактаб, масҷид, бозори Сафина, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбе, этажи даҳум, ду хонага, масоҳати 55 метри квадратӣ, 280,000 сомонӣ занг занед.
دوستان میگذاریم به هشتمین کوارتیرای فروشی. آدمایی که ای وحدت کوارتیرای تیار گفتستن، کمتر قیمت هم باشه تیار است تو. نزدی بازاری بالا شهر وحدت یک خانگاه در اتاژ ششم در شهر وحدت جای خوب نزدیکی بازاری بالا تبسم باز معامله داره. خانه دارای کاندیسیونر، холодильник، стиральная машина، шифонер бо ҳама чизош фурӯхта мешавад. 350,000 42 квадрат бачако. ина марамад кадомитон дар лозимай метонен ки занг бизанен. دوستان میگذاریم به آخران کوارتیرای فروشی. کوارتیرای فروشی هسته که در همی دام قرار دارد. ارزش 315,000 سومان. فروشی کوارتیره دو کامناته در آشیانه 4 مساحت 49 کوادرات ناحیه رودکی شهر دوشنبه. السلام علیکم مردم خانه خر. خانه در نزدیکی در مرکزی ناحیه رودکی. خب پلیکلینیکا در بر میگه پلیکلینیکا در نزدیکی خانه بازار مکتب صدیق مسجد بیمارخانه همه چیز در کاری در نزدیک خانه هستی. بینای 14 آشیانه خانه ما در آشیانه 4 قرار داره. کارهای درونی بینا بود شدگی عین حال فساد زدستان نوار ما دوستان در جنبش چیزی بود همشان نوارتون کردیم. ما واتساپ میگذارم برای قبول رکلام. روی کنین چیزی هست یا که اومده ای پیش نوار میکنیم در یک چند سایت ها رکلام گذاری میکنیم. لایک ها را گذارین دوستان. در کانال ما پادپیسه کنین. زنده و سربلند باشین بچه عزیز.